мирзо раҳмат мақсудов дар паҳлӯи шоҳроҳи байналмилалии душанбе кӯлоб кӯлма қаруқурум дар ноҳияи Данғара хоҷагии деҳқонӣ дорад ва дар он кишти маҳсулоти гуногуни хоҷагии қишлоғро ба роҳ мондааст. баъди шодоб гардидани заминҳои ин мавзеъ мирзо раҳмат бо аҳли оилааш бештар обчакорӣ мекунанд, зеро талабот ба помидору бодирин, қалампури булғорӣ ва полезӣ хеле зиёд аст. ягон ваҷаб замини ин хоҷагӣ холӣ нест ва байни дарахтони боғ ҳам обчакорӣ кардаанд. мо дар ҳаминҷа хай як гектар зиёдтарак боғ ай дар ин қатори боғо хай помидор мекунем, болгарӣ мекунем, тарбуз мешунем. барои хай нами рӯзгори зиндагӣ бо тараф да сабзӣ кардагием, замин ҷигорӣ дорем, кунҷид кардам, як 50 сотих кунҷид кардам. умуман 2 гектар замини кишт мекардагӣ 2 гектар ай. хай ба ғайри байни қаторо замини кишт мекардагӣ 2 гектар ай. як қисмиш да тарбуз кардам, як 30 сотихш да, бо як 30 сотихи дигаш да сабзӣ чошидагиам. баъд боқӣ монда бо як 70 сотих дига да ҷигорӣ шундем, ҷигори кишти такрорӣ. як мушкилоти асосии кишоварзон ба бозор баровардани маҳсулот ба шумор меравад. ба гуфти деҳқонон ба бозор баровардани маҳсулот вақти зиёдро мегирад ва хароҷот ҳам 2 баробар афзоиш меёбад. дар ин ҳол маҷбур мешаванд нархро баландтар гузоранд ки маҳсулот дер ба савдо меравад. аз ин рӯ маҳсулоти пухта расидаро дар паҳлӯи шоҳроҳ ба фурӯш мебароранд. ҳамарӯза дар шоҳроҳ садҳои килограмм полезию сабзавот мефурӯшанд ки нархаш аз бозор 1-2 баробар арзонтар аст. мо ҳатто шугр саргардонӣ надорем, ба хотире ки хай ҳаминҷа ҳаста дига мо саргардон намешем. ҳаминҷа мебурем, ҳамин рада мефурӯшемшун, мақсад ки раи калон ай ҳаминҷа мефурӯшемшун. барои мо дига ҳамиш хубае ки дига саргардон мақсад боло поин дига намерем. ҳамин нархи ҳам фоида дар мо, ҳам бо дар харидоро мақсад арзонтарак. ҳамон ихроҷот намекунем беҳуда раи дуро, ҳам омад ҳамин ра арзонтар бо метемш. аксари хоҷагидорони ҷамоати деҳотӣ ба номи исмат шарифи ноҳияи Данғара дар 2 паҳлӯи шоҳроҳ полезӣ парвариш мекунанду обчакориро ба роҳ мондаанд. мусоидии обу ҳаво ва фароҳам овардани шароит барои марди деҳқон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кишоварзонро рӯҳбаланд кардааст. онҳо маҳсулоти парваридаи худро дур нарафта паҳлӯи шоҳроҳ ба фурӯш мебароранд. дар ин фасли гармо сокинон ва меҳмонон ки аз шоҳроҳ мегузаранд бештар тарбузу харбуза мехаранд. тарбузу харбузаи ин мавзеъ хеле ширину болаззат аст ва нархаш ҳам дастрас. аксари деҳқонон беш аз 7 сол мешавад ки дар ин шоҳроҳ маҳсулоти худро ба фурӯш мебароранд. 7 сол буде даҳмин соли 8 ҳамин умдем ҳамин аввал зимундем чӣ ҳосил мешад дар инҷа. ин зиминҳо ҳазорсолаҳо об дидиги не. ҳозир кӯдо мекорем, помидор дорем, бодирин, ҳамин полезиҳо ҳамаш, ҷувори макка, ҳамин чизе торӣ умисода морд корисоде, пиёзам корисодем, сабзаам корисодем, дами сар намефурӯшем. бозор намебарем. бозор бо яхела опту меграм мебарам. мо бозора ишқманд нестем. ҳамин сари замина ба ҳамин халқ мефурӯшем бо нархи арзон. ҷонибек аз парваришу фурӯши полезӣ таи чанд соли охир фоидаи хуб ба даст овардааст. имсол майдони полезиро 1 баробар зиёд кардааст ва соли оянда ҳамаи заминҳои хоҷагиашро полезӣ мекорад. муддати 7 сол мешавад ки мо дар ҳамин ноҳияи Данғара бо маҳсулотҳои кишоварзӣ машғул ҳастем. аз он ҷумла тарбуза, харбуза, асосан картошка, пиёз, ҷав, гандум кишоварзӣ мекунем. ба бозорҳо мо роҳи дур дароз намебарем. ҳамин сари замин харидоро пешниҳод мекунанд, фурӯш бо нархи арзонтар ва мондагиша ба ҳамин роҳ бароварда арзонтар нисбат ба бозор мо бозорҳои ҷумҳуриро таъмин мекунем. асосан кори мо аз ҳамин кишоварзӣ вобаста аст. мо асосан миннатдории худро бо ҳамин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ки моро ба ин шароитҳое ки бисёр хуб таъмин карданд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сол ба сол шумораи фурӯшгоҳҳои мавсимии саҳроӣ дар назди заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ паҳлӯи шоҳроҳҳо зиёд гардида истодааст ки ба пастравии нархи маҳсулот, дастрасии сокинон ба маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва фоидаи бештар гирифтани марди деҳқон мусоидат мекунад. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Данғара барои барномаи Навид.